салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанон. Шумо дар комментария бениҳоят дар бораи хоҷоби гарм гап задем ки нарху навош чӣ хелай. Нарху навоша якта ман ака барои шумо мефаҳмонам дӯстони азиз. Дар дасти ман ина путёвкай касонеро ки навбаташ мераса дар корхонашон, хай бисёрмон медонем ки нарху навош чӣ хелай. 70% аз ҳисоби корхона мешавад, 30% аз ҳисоби хитонама хела аст. Бародари азиз, ана путёвка бисёр корхонаҳо шаҳрнома доранд. Бо корхонаҳое ҳастанд ки шаҳрнома надоранд, метавонанд ки биёян анем хоҷоби гарм биёянд 1000%, мақсад 100% месупоранд, ана мебаранд ба инҷа талон доранд, обратно талонша мебаранд, метиҳанд дар корхона, мақсад ҳамо 70% корхона метияшанд. Касоне ки шаҳрнома надоранд бо хоҷоби гарм, касере ки навбаташ ки омад мақсад барои истироҳат, ина маърамат путёвка ҳамарӯза ҳами шаб рӯз 24 соат кор мекунанд барои путёвка ҳами хоҷоби гарм. Ҳама вақт ҳаст касоне ки тиҷоратда машғуланд, касоне ки мақсад бозорода мешинанд, касоне ки магазин доранд, маърамат биёянд, путёвка ҳама вақт ҳаст. Ва барои нарху наво шумо гуфтем, бародари азиз, биёинак гап мезанем нарху наворо. Ани барои дусатсимаи бачаҳо, барои дусатсима 15 намуд табобато ҳастанд. 15 намуд табобато барои дусатсима. хай ҳуҷраҳоша ҳаматон дидем, ҳуҷраҳоша нишон додам. Касоне ки надидиан маърамат бидоранд, видеои маро пайгирӣ кунанд, ҳамаш ҳаст. Ана иш барои 260 сомон ба фикри ман хеле боша. Ана иш барои 260 сомон. Ида омадагар 15 16 17 намуд, 18 намуд табобато дар дараш аст. Мақсад бассейн, об, парк, хайна ҳам барномаи маро шумо дидем. Дрифи табошка медрои ҳама чиш ҳаст. Барои мардонагӣ, барои модарон, масалан барои занонҳо. Ана иш барои 300 сомон. Комнатае ки ман ҳастам 300 сомон. Ина мақсад ман дар ани комната хоб мақсад қариб 20 чанта мешавад. Чанта мешавад 15 20 намуд вай чи ай табобато ҳаст. 20 намуд табобато дар дараи ани 300 сомон. Комнатае ки мегирен люкс. Ани одамои люкс да меоянд мешинанд 20 намуд табобато дар дараш ҳаст. Ина хай бо ванака ини канагиша. Ина ин барои дақиқа. Конкретно гапем канагиша. Ҳамаги 11 намуд буд. 11 намуд. Ана ин қадар табобатои дигара илова кардаган бародари азиз. Ин қадар табобаторо илова кардаган. ана агар ки ман хушрӯ шуморо фаҳмонда натониста бошам, ина рақамои телефоншонро ман мемонам. бародари азиз, занг бизанед, бо маълумоти парара бигиред. хоҷоби гарм их осоишгоҳ дунявӣ ай бародар. Ай тамоми дунё меоянд. Ин ҷода ман урусҳорам дидам, ӯзбекҳорам дидам. хай ҳозир ҳастам ҳамин қашид. Мега ай тамоми дунё, ай Франсия, ай тамоми ҷо меҳмонон меоянд. ина бародари азиз, занг бизанед, дар хизмати шумоам. касоне ки путёвка хати меоянд, хай ҳамат медонед. ба фикрам ки ҳама 95% одамо медонанд. касоне ки намедонанд, барои ҳамо мегӯм 30% аз ҳисоби хитона, 70% аз ҳисоби корхона. барои ҳамин қа ина рақамошон занг бизанед, маълумоти парара бигиред. хоҷоби гарм дар хизмати шумо. хоб дӯстони азиз, иштаре ки ваъда кардем ки ҳамаша ба навор мегирем, ина ба навор гирифтем. дидед ма 5 рӯз истодум, 1,5 сомон расход кардам бародарон. 5 рӯзаш 1,5 шид. мақсад ки ин ҷои вип буд. шумо метавонед ки 1000 сом расход кунед. ай 800 сом сар мешавад. 1000 сом, 1,5. мақсад ки ҳамхи рафтан мегирам. бо чиро нагуфтам? чизоре ки нагуфтам, хай бо худтон занг бизанед, мепарсед. боқӣ сарбаланду хунобод бошед. худованд ёру мададгортон. то барномаи оянда, худо ёру мададгортон. зинда бошед. ана дӯстони азиз, спонсори барномаи мо ногуфта намонад ки ширкати Муҳиддин ай. ширкати Муҳиддин солҳои зиёд ай ки бо мо ҳамкорӣ дорад. дӯстони азиз, ҳар яке шумо медонед. на ҳамин рақамото занг мезанед барои гузаштани граница.